Раёсати Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе аз боз шудани парванда нисбат ба 16 ҷавоне ки дар ташкили муноқишаи гурӯҳӣ муттаҳам мешуданд хабар дод. Дар хабар аз рӯзи 18 апрел гуфта мешавад, ки дар миёни боздоштшудаҳо 2 хонандаи мактаб ва 6 донишҷӯи донишгоҳи олии Тоҷикистон низ мебошанд. Нисбати онҳо бар асоси моддаи 237 қисми 3 яъне авбошии гурӯҳӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Ба қабли манба нисбати 15 нафар қарор дар намуди ба ҳабси пешакӣ гирифтан содир гардида, нисбати 1 нафар ноболиғ чораи пешгирӣ дар намуди забонхат дар бораи набаромадан аз ҷои иқомат татбиқ карда шуд. ҳодисаи занозанӣ шоми 28 март миёни ду гурӯҳ ҷавонони маҳаллаҳои Гипразем ва ноҳияи Рӯдакӣ бо истифода аз чӯбдасту олоти оҳанин сар зада буд. Дар пайи занозании ҷавонон 9 адад мошини шахсии сокинон низ осеб дид, мегӯяд полиси Душанбе. қаблан мақомот гуфта буданд, ки ду ҷавон Шоҳрух Розиқов ва Наҷибулло Баротов саркардаҳои авбошӣ ва омилони асосии занозанӣ ҳастанд. 2 нафар баъди даъвову занозанӣ бо ҳамдигар рафиқонашонро барои иниқор гирифтан аз ҳамдигар даъват мекунанд ва муддати тахминан 15 дақиқа бо ҳам занозанӣ мекунанд. баъди ин ҳам муноқиша поён намеёбад ва соати 7 шом Шоҳрух Розиқов як гурӯҳи ҷавононро барои интиқом гирифтан аз Наҷибулло Баротов ба маҳаллаи Гипразем ва ё шаҳраки ҳарбиён мебарад. Ба гуфтаи мақомот ҳамчун қасос гурӯҳи ҷавонон оинаву шишаҳои чанд мошин аз ҷумла мошини як шаҳрванди русияро мешикананд ва тартиботи ҷамъиятиро то 30 дақиқа дағалона вайрон мекунанд. баъди ин ҳодиса сокинони маҳалла ба радиои озодӣ гуфтанд, ки аз дидани ҷавонон ниқобпӯш ба изтироб афтода сахт тарсиданд. феълан мавқеи худи ҷавонҳо ва ҳам хишовандонашон дар робита ба ин иттиҳом дар даст нест.